در ҳамоиши ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи оила сарчашмаи муҳаббат, эҳтиром, якдилӣ ва дилбастагист дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ зикр шуд, ки оила ячейкаи асосии давлат мебошад. Дар ин росто пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд менамоянд, ки оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбад. Нутиқон иброз намуданд, ки оила як пояи муҳими ҳаёти инсон ва қисми асосии ҳар як ҷомеа мебошад. Аз таваллуд то бузургсолӣ инсон дар муҳити оила тарбия мегирад. Агар оила солим бошад, ҷомеа низ солиму устувор ва пешрафт мегардад. тавре дар ҳамоиш гуфта шуд, оиладорӣ фарҳанги бузургу ҳисси ватандорӣ аст. Агар оила солим бошад, назару андешаҳо, иқдому амалҳо дар зиндагӣ солим ва дар маҷмӯъ ҷомеа солим мешавад. устод Садриддин Айнӣ низ дар аввали асри 20 оилаи солимро асоси хушбахтии хонадон ва макони тарбияи атфол эълон намуда буд. оила ҳамчун унсури асосии ҷомеа ҳамеша нигоҳдорандаи арзишҳои инсонӣ, фарҳанг, идомати таърихии наслҳо ва омили мустаҳками инкишоф аст. маҳз ба шарофати оила давлат қавӣ гаштаю тараққӣ мекунад ва некӯ аҳволи халқ беҳтар мегардад. дар ҳамаи замонҳо пешрафти мамлакат вобаста ба вазъи оила дар ҷомеа ва муносибат ба он баҳогузорӣ карда мешавад. дар ҳамоиш иштирокчиён дар мавзӯъҳои бузургии занон дар фарҳанги Қуръон, оила макони меҳру муҳаббат, таҳаммулпазирӣ ҳамчун омили устуворгардонии муносибати байни ҳамсарон, оила ва оиладорӣ дар масири таърихи тоҷикон андешаронӣ ва маърузаҳои пурмуҳтаво намуданд.